ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Сауду ТВ. бовар кунед, навор беҳад навори зур шид. Замини фурӯшӣ арзон, хонаҳои назди ҳавлигӣ арзон. эълоное ки ба манфиати шумо дӯстон мекунем. шон эълонора иншоалло тамошо кунед, маъқултон мешавад. числаи 12 марти 2026 сол, яъне ки имрӯз дӯстон. навора бо диққат тамошо кунем. баъдан барои реклама кардан шумо да чизе ки боша дар ҳамин WhatsApp роҳӣ кунед. ҳар рӯза аз канали Сауду ТВ, Сауду ТЖ хонаҳо савдо шудесай. ҳар рӯза мақсад эълонора гузоштесем. баъзеҳо хонаҳоро мефурӯшад, баъзеҳо мисол аз ҳамин навораи мо хона мехара. фақат ҳамаш тариқи WhatsApp мо шудесай бачаку. эълон кунен ё ки рафта аз пешам навор мекунем. видео сурат гирифта роҳӣ кунед. худохоҳад навор мекунем, мошинчаам гарани арзонай. навора шурӯъ мекунем то охир дӯстон барома тамошо кунем. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роҳӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами навораи Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментара. ана ҳамин телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. мегзарем ба аввалин аренда квартира. ами арендара бисёр мепурсанд, мо ҳам мемонем иншоалло баҳри шумо. аренда квартира дуҳуҷрага квартира дар этажи 12 бо масоҳати 50 квадрат дар доми Мастер Ок мегам. шаҳри Душанбе, Зарнисор, Зарафшон. 1500 сомон моҳона, яъне ки мега дар хона 3 коргар ҳастай. ба мо коргар ё ки оила ё студентое ки мақсад дар ҳами каникулӣ нараванд, мега деҳа нараванд, дар вақтҳои ҷавобӣ ҳам бестанд, мега 3 нафар дар курай ина марамад. шояд ки як нафар 500 сум боша, шояд ки як нафар 1500, шояд ҳамун 3 нафар 1500 моҳона боша. хулоса далши масиҳат кунем бачаҳо азиз. доми 12 дар 12 этаж духонага 50 квадрат. занг бизанен, кадомитон да комнат лозимай масиҳат кунем. мегзарем ба дуюмин эълони рӯза. ҳамин якомон сифати коршон дараҷаи олӣ, масъалаи хизматрасонӣ зури ба дӯстон азиз ва масъалаи нарх навои коршонам беҳад арзон. дӯстон, мо мега сохтани ҳавзҳои 4 ва 6 кӯбаро барои захираи оби нӯшокӣ дар шаҳри Душанбе ва Панҷакен ба роҳ мондаем. тӯли 15 сол зиёд мешавад ки оиди ҳамин система кор ва фаъолият кардастем. дар ин соҳа таҷрибаи корӣ дорем. лозим бошад муроҷиат кунед. ҳангоми сохтани ҳавз ба шумо дигар бочкаҳои оҳанӣ ва пластикӣ лозим намешавад. барои дархост ба рақамҳои WhatsApp 95 95 муроҷиат карда метавонед аз думи YouTube канали Сауду ТВ. дӯстони гиромӣ, кадомитонда лозимай любои маркаша месозанд. дӯстон, нигоҳ кунед, ҳатто кат ҳам мекунанд, метан лесенса ҳам карда метан, чӣ хеле гул дар кортонай ҳама намудша карда метан. гуфтестем бачаҳо, масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои дастрасай. марҳамат, занг бизанен, аквоқатӣ ҳатто ҳавзчо барои кӯдакҳо мекунанд. мегзарем ба сеюмин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чорраҳа, 85000 сомонӣ. 8 сотиқ замин ҳуҷҷат ҳам дора, об дора, магазин дора, свет дора. дӯстон,
ватсапшон ахир 6515 занг бизанед. این تریتوریا دوستان خیلی خطام میدونن که امی تریتوریا آبادای و دلش آباد شده سای 8 سوتیخ زمین های 2 سوتیخ 3 سوتیخ نه 8 سوتیخ های بیتونای خانه ها ریختگی تیورای 85000 دا میگه باید امی زمین بفروشم چون که من خیلی کمبود دارم باید کمبود محل کنم به همون خاطر ارزان موندم که کارم حل شوه. در واتساپشون زنگ بزنید بچه عزیز. به خاطر مهنت‌های سعود تیوی همین نوارد اگر بتونین به شرطی لایک کنین در کانال ما подписаться کنین. подписаться برای شما های با نوارای نو قبول میکنین. میگذاریم با چهارمین کوارتیرای فروشی. دوستان عزیز کوارتیرای فروشی هست که یک کامناته کوارتیره در اتاج دوم با مساحت 40 متر کوادراتی شهر باختر قرغانی پیشینه در 14 دا قرار دارد. دوستان دوم اتاج 40 کوادرات یک خانگاه ремонти فسان میگه 335000 ارزش داره. دومی 5 اتاج دوم در رو برای گستاندارد مکتب مغازین اپتیکا صدیق اینا نزدیکن. ремонт هم خوشو کردیم. خیلی دوم اتاج بچه ها گریچی توچکه چون که خیلی یکم میدونن چی خیلی چهارم پنجم ششم میدونن چی خیلی خیلی خدا لیفت که کار کنه. بعضی وقت اگر هشتم نهم باشه اگر لیفت که کار نکرد خیلی میدونن که پیاده یکی دوم اتاج سازای همه طرفه بهترین واریانت برای خرید کردن مرمت زنگ بزنید. میگذاریم با پنجمین کوارتیرای فروشی یک خانگاه دوستان عزیز. انا همین دامده ما در اتاج هشتم 44 متر کوادراتی داریم دوستان که در حالت کاروبکه های 369000 سومون سودا میشود دوستان گرامی. دومی زورای هشتم اتاج 44 کوادرات یک خانه میتونین دو خانه هم کنین. 369000 سوم در دوشنبه در ناحیه سینا یک خانگاه کوارتیره در رایون سینا جلجم شکاتوری منتج میکنن. خب دوستان عزیز زنگ زنین دلشی معلوماتش بگیرین. حالتی پدش پاکیلوفکا کردنش استیاشکا شکاتور منتج اینو کردگی کدومیتون میگیرین دلشی کارشم میکنین. دوستان عزیز در واتساپشون نویسین یا که زنگ بزنین در رقم‌های دستی اخیرش 11 و 18 مراجعه کنید. دوستان عزیز میگذاریم با ششمین کوارتیرای فروشی دو حجرگاه. در همین دام ما دو حجرگاه داریم در اتاج نهم با مساحت 42 کوادرات کریوایی شهر باختری قرغانی پیشنه دادسای ремонтش درجه عالی کوخنی خوب حاجت خانه بانیا دو خانه خشروحک 370000 سومون ارزش. سلام علیکم دوستان подписчикои سعودت تیوی. دو خانگاه فروشی داریم در اتاج نهم در دومی 10 اتاجه لیفت داره با تعمیری زمانوی و همه چیز چورش در پشت مسجدی کریوای قرار داره. زنگ بزنید دوستان. دوستان میگذاریم به هفتمین کوارتیرای فروشی دو حجرگاه. در همین دومی 3 اتاجه در اتاج دوم دوستان گرامی ما دو خانگاه داریم با مساحت 53 کوادرات متر در ورزاب شهر دوشنبه. در ورزاب 53 کوادرات ремонти خشروک 255000 سومونی. دو خانگاه فروشی در اتاج دوم با مساحت 53 کوادرات پایان وطن اساس در دهه کلپیسته رو برای заводи ارسیکولا ای پیشی завод ای راهی کلان تا پیشی خانه را تقریبا 2 کیلومتر راه می باشد. در نزدیکی خانه مکتب مغازین و заправка نیز می باشد. آب سویت دائمی حجت‌های خانه 100% بدیل پر نرخ خانه با سومونی یعنی که 255000 سومون باز معامله دارد. دوستان لازم باشه زنگ بزنید.
мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Ҳамин мошинча тозаи баъд буд бачаҳои азиз, наворш кардам, хеле муаққул томоша кар, марамат бинен шав. Opel Astra G дар кузови хечбек солиш 2001. шаҳри Душанбе 65000 сомон номерои транзит аз учёт буровардагӣ тайёр навоздих. Газ плюс бензин авио мотор 1.6 коробкаш механика. Ассалому алайкум мардуми мошинхар мега ва подписчикои канали Саудо ТВ. Мошини ма дар ҳолати хуб қарор дора. Утилизатсия ҳуҷҷат дора то охири сол. Газ евро 4 плюс бензин. Задагӣ пусидагӣ надора, кам таракак муомила дора. 65000 сомон 2001 выпуск. Бензин плюс газ евро 4, кузов хечбек, краска тоза, ҳолати нахаду, мошинча навоздух. Занг бизанем бача азиз. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. шаҳри Кулуб, шашум қитъа, Чаманзори 1. духонага масоати 66.5 сотиқ замин, 180000 сомонӣ, 4 тараф маҳкам, дарвозаи фасон, ду хонаи аднаскарни барак, ҳуҷҷатош қонуну қоидаш қатӣ, ду хона баршбания ай тарафи дасти рост. хуб боз кухни дора, болои бания ҳам хеле мақсад камтар ҷои криша кардаги анҷа ҳоҷатхона ва аловхона, яъне ки ҳезумхона дӯстон азиз. ҳавли ҳамвор, ҳуҷҷатош қонуну қоидаш қатӣ, 180000 сомонӣ бо савдои соз дора. ремонтош кардаги хишроак, яъне ки шкатур, шпаклёвка, краска, падабои тайёр кардан дӯстон азиз. 180000 арзиш дора, бо савдои соз дора иншоалло дӯстон азиз. аз ҳамин хона то вокзали шаҳри Кулуба тақрибан 2 километр масофа дорад. хона дар наздикии мактаби нав кардашдагӣ, масҷиди нав, хуб беморхона дӯстон азиз, магазино, аптека, хулоса ки ҷои ободай. ҳамин қаки дӯстон як камбуд ҳамин огуша гузарондагиян, неки ҳуй накадан, учочкора мондан дар маҳаллаи поёнгӣ мега ора ҳуй кадагиян, неки аймода ҳуй накадан. ҳамаш ҳаста иншоалло ки рӯзпага бояд ова ҳуй кунан, нарх хайрӯи миллион мешавад. кадомитон лозимаи марамат занг зед рафта бинемш. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 5 комната масоати 8 сотиқ замин дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Булбулчашма қарор дорад дӯстон азизо. ҳавли фурӯшӣ дар Булбулчашма, лаби роҳ, дорои об ва барқ. ремонтош дараҷаи олӣ. 5 хона, 1-2 хонаш дӯстон хай бози хитон дар ҳамин расми видео дестен ки падшпаклёвка, падабои тайёр кардаги хонаҳои калон масоати 8 сотиқ замин, 351000 сомон. ҳавли фурӯшӣ дар Булбулчашма, лаби роҳ, дорои об ва барқ. маълумоти пираша занг бизанем бача азиз. бача лайкора монен дӯстонам, як та лайк монен дар ҳамин канали ма подписа сакнен, наворои моро тамошо кардан гирен. иншоалло ки беҳтарин навор баҳри шумо мешавад. мегзарем ба 11-умин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар Варзоб, Душанбе, Варзоб, Кулписта, Хозвод меган чӣ меган, ҳамуҷа қарор дора. 4 сотиқа, 2 ҳуҷрага, 238000 сомон дӯстон азиза. боз муомила дора. духона калидор, дарунаш бания кини ҳам мешава, ё кухниш кини ҳам мешава. хулоса ки ҳаста як комнаташа майдаг ҳастай. хуб ремонтош қариб тамом шидай. свет дора, гузарондагӣ, ай светофори, ваданасос 6 километр дӯстон азиз дурай. хуб 4 сотиқ, духона, 238000 занг бизанем бача азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба 12-умин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. масоати 2 сотиқ замин ва дорои 4 ҳуҷра дар ноҳияи Кушониён, шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина, 330000 сомон нархш.
хонаи фурӯшӣ воқеъ дар ноҳияи кушониён ҷамоати бӯстонқалъа деҳаи боғпарвари номи пешинааш питомник мегӯяд. Азиз, хонае ки аз 4 ҳуҷра иборат буда, баня, ҳоҷатхона, хонаи 2 сотиқ замина, об, светиш доимӣ мебошад. маълумоти бештар бо телефон илтимос беҳуда нороҳат накунед. рақамҳои 52 52 конкретни харидорро занг бизанед бача азиз. 330 000 сомонӣ ҷош ҷои зур места хароши места, яъне ки дар ҷои обод қарор дорад бача азиз. занг зан маълумоти пурраша бигиред. ва дӯстон мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага масоҳати 4 сотиқ замин дорад. дӯстон азиз, 3 ҳуҷра 4 сотиқ замин дар деҳаи Ғарғара дар ноҳияи Данғара. Данғара деҳаи Ғарғара. мақсад ки ҷош зура. нархи хона 110 000 хона қарор дорад дар қишлоқи Ғарғара. 4 сотиқ замин, 3 дар хона тайёрай медрои зиндагӣ мекунӣ. масъалаи об свет мушкил неста. ягон мошин боша алишӣ мекунем. ватсап да нависод. дӯстон азизам, нархаш 110 000 сомонӣ. худо хоҳад бо муомилаи соз карда мешавад. дӯстон, чизе ки роӣ мекунем дар ҳамин ватсап муроҷиат кунем. худо хоҳад навор мекунем, омада аз пеш навор мекунем. метавонем обуначиҳои мо аз ҳар як гӯшаву канори дӯстон аз ҳама ҷо подписчикҳо ҳастанд, тамошобин ҳастанд. мақсад телеграм канали моро ҳам кам дорем бинем. ва дӯстон азиз, кадометон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.